салом бинандаи азиз, ин нашр навбатии подкасти маърифати молиявӣ аст, ки аз тариқи ютуб канали оила ва бо дастгирии ҷамъияти саҳомии кушодии Орионбонк манзури шумо мегардад. мо дар подкасти навбатии маърифати молиявӣ оид ба иқдоми бузург аз Орионбонк барнома омода ва пешниҳод шумо менамоем. тавре шумо огоҳ ҳастед, ҷамъияти саҳомии кушодии Орионбонк иқдоми бузургро таҳти унвони барои ту барои ҳама роҳандозӣ намудааст. бо истифода аз ҳама гуна хизматрасонии Орионбонк, кушодани суратҳисоби кортӣ, интиқоли маблағ, кушодани пасандоз ё гирифтани қарз, имкон доред ки иштирокчии бузургтарин дар иқдоми Орионбонк шавед ва имкон доред ки шумо соҳиби хонаи замонавӣ ва электромобил дар шаҳри Душанбе гардед. мо барои шарҳи бештари оид ба ин масъала дар подкасти навбатӣ даъват намудем мутахассибон Ҷаҳонгир Қамаров, ки шарҳи бештар хоҳанд дод. Ҷаҳонгир, хуш омадед. бе дар оғози суҳбат оид ба иқдоми Орионбонк, ки давоми чанд моҳ ҳаст дар тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ ва расонаҳо пахш мешавад, оид ба иқдоми бузург, яъне ҳадаф аз ҷорӣ намудани ин иқдом чи аст ва муштариён барои бозӣ ба ин иқдом кадом корҳоро анҷом диҳанд ва чӣ гуна ширкат варзанд. ташаккури зиёд барои савол. Ин иқдоми бузург аз Орионбонк пеш аз ҳама барои баланд бардоштани шӯҳрати бонк, ҷалб намудани мизоҷони нав, шинос кардани мизоҷон бо маҳсулотҳо ва хизматрасониҳои бонк, пеш аз ҳама шартҳо зикр кардан муҳим аст, ки дар иқдом 4 шарт ва қоидаҳо вуҷуд дорад. шартҳо ин аст, ки 4 шарт аст. шарти якум кушодани суратҳисоби кортӣ, виза ва ё корти миллӣ, кушодани суратҳисоби амонатӣ, яъне депозит, гирифтани қарзи истеъмолӣ, яъне потребительский кредит. Нагуфта намонад, ки фоизҳои қарзие, ки дар бонки мо дар Орионбонк дода мешавад, нисбат ба дигар бонкҳо пасттар аст ва бо тарзи аннуитӣ ба ҳисоб бурда мешавад. ва ин охирон шарт интиқоли маблағ. агар масалан шумо маблағро аз Федератсияи Русия ба Тоҷикистон равон кунед, маблағи пасттарин бояд на кам аз 1000 рубли русӣ бошад. қоидаҳош, яъне 4 шарте ки шумо номбар кардед, ҳамаш ҳатмӣ аст. дар сурати яке аз ин 4 шартро масалан муштарӣ истифода барад, оё дар ин иқдом иштирок карда метавонад? албатта, ин маъно надорад, ки муштарӣ фақат як шартро иҷро кунад. муштарӣ метавонад 2-3 шартро иҷро намояд. нагуфта намонад, ки агар муштарӣ на танҳо як, балки 2 ва ё зиёда шартро ба анҷом намуд, муштарӣ бо таври худкор, яъне автоматикӣ, на танҳо ба иштирокчии ҳамон давра мегалтад, балки давраи бонусӣ низ ҳамчун иштирокчӣ ба қайд гирифта мешавад. Орионбонк тӯли 100 сол мешавад, ки ба мизоҷон хизматрасонии босифат пешниҳод менамояд. интиқол қабул кардед, соҳиби хонаи истиқоматӣ гаштед, амонат гузоштед ва ё қарз гирифтед, соҳиби электромобил шудед, корти виза кушодед, соҳиби хонаи истиқоматӣ гаштед. дар калонтарин иқдом иштирок намо ва соҳиби яке аз 5 хонаи истиқоматӣ дар шаҳри Душанбе ва 10 электромобил шав. муфассалтар дар сомонаи Орионбонк. бубинед, имрӯз дар шароити Тоҷикистон бонкҳои зиёде фаъолияти хизматрасонии бонкиро анҷом медиҳанд. масалан, вақте ки муштарӣ мехоҳад, ки дар иқдоми Орионбонк ширкат варзад ва масалан аз хизматрасониҳои бонк истифода намояд, яъне ба ғайр аз он, ки дар ин иқдом ширкат меварзад, манфиат ё бурди муштарӣ дар чӣ аст? чӣ манфиат мебинад ҳангоми иштирок дар ин иқдом? чунон ки шумо зикр кардед дар аввали ин подкаст, ин яке аз бузургтарин иқдом аст дар соҳаи бонкӣ. 10 электромобили маркаи BYD E2 ва 5 хонаи замонавӣ дар шаҳри Душанбе, хонаи истиқоматӣ. ман фикр мекунам, ки чунин иқдом ҳоло ба қайд гирифта нашудааст. манфиат дар он аст, ки онҳо метавонанд бо интиқоли 1000 рубли русӣ ёки кушодани суратҳисоби кортӣ, ки дар бонки мо барои бори аввал бепул ҳаст, метавонанд, ки дар баробари ӯ соҳиби хона ёки соҳиби электромобил гарданд. тасаввур кунед, ки ман масалан муштарии Орионбонк ҳастам ва аз 4 хизматрасоние ки шумо номбар кардед, ман танҳо масалан як хизматрасониро истифода мебарам, ё интиқоли маблағ ё масалан корти бонкӣ дорам. оё ман метавонам, ки
иштирокчӣ ин иқдом гарданд? албатта яке аз 4 шартро шумо бояд иҷро кунед. ин шарти асосӣ дар ҳамон аст ки яке аз 4 шарт шумо метавонед ё чизе ки шумо зикр намудед, ё кушодани суратҳисоб, ё гирифтани корти миллӣ ва ё виза. дар ин ҷо бояд ман як чизро қайд намоям ки кормандони Орион банк, наздикон, хешу табор иштироки онҳо дар ин иқдом манъ карда шудааст. барои шаффоф будани ин иқдом манъ карда шудааст. тасаввур кунед, ба ғайр аз шахсони воқеӣ, яъне корхона, ширкатҳо низ дар Орион банк суратҳисоб доранд ё аз хизматрасонии Орион банк истифода менаманд. оё инҳо ҳаққи иштирок дар ин иқдом доранд? корхона, ширкат шарт ва қоида ҳаст. чуно ки ман гуфтам, қоида ин ҳаст ки ҳатман бояд иштирокчӣ шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, болиғ бошад, яъне 18 сола бошад ва шахси воқеӣ бошад. танҳо дар ин лиҳоз ӯ метавонад ки иштироки худро пеш барад. ва вақте ки ӯ иштирок кард, 4 шарт аст. ғолибонро чӣ гуна муайян мекунед шумо вақте ки бозӣ ба анҷом мерасад? ғолибони ҳар як давра бо усули барномаи махсуси рандомайзер интихоб карда мешаванд. Рандомайзер чӣ гуна кор мекунад? Рандомайзер барномаест ки мо ба ӯ супориш медиҳем. Агар тасаввур кунем ки дар давраи якум тақрибан 10,000 иштирокчӣ бошад, мо ба рандомайзер супориш медиҳем ки аз мо аз рақами 1 то 10,000 бо таври тасодуфан ва мо ягон рамзро интихоб намоед, яъне ID ҳамон иштирокчиро интихоб намоед. 3 рамзро интихоб менамоем, 3 ғолиби давро мо бо истифодаи рандомайзер интихоб менамоем. ин ҳамаш шаффоф аст ва дар пахши мустақим дар шабакаҳои иҷтимоии мо ва дар канали YouTube Орион банк ҳамаш нашр мешавад. албатта масалан эътимод, шаффофият дар ҳар гуна иқдом дар мадди аввал меистад, яъне ки ин муҳим аст барои мардум ки масалан эътимод пайдо кунанд ва боварӣ пайдо кунанд ки воқеан ҳамин иқдом масалан ба таври шаффоф доир мегардад. то куҷо масалан банк кафолат ё шаффофияти ҳамин иқдомро таъмин менамояд? чунон ки ман чанде пеш гуфтам, масалан кормандони Орион банк, хешу табор, наздикон наметавонанд иштирок намуданд, яъне инам сатҳи шаффофиятро ба як дараҷае мегузорад. дуюм он аст ки мо истифодаи рандомайзерро ба пеш мегирем, яъне мо наметавонем гуфтан ки мо дар он ҷо бо истифодаи лататрон ё ягон дигар намуди шакли интихоб намудани ғолиби он давро дорем. танҳо бо истифодаи рандомайзер ки шаффофиятро нишон медиҳад ва истифода аз барномаи махсус рандомайзер ба мо имкон медиҳад ки омилҳои инсониро мо бартараф намоем, паст намоем, хело паст кунем. ва як чиз дигарро муҳим аст зикр намудан ки вақте ки иштирокчӣ масалан даври якум иштирокчӣ даври якум ғолиб намеояд, пирӯзӣ ба даст намеоварад, тамоми иштирокчиёне ки пирӯзӣ ба даст овардан ки нестанд, онҳо ба таври автоматикӣ аз қайд бароварда мешаванд ва барое ки боз аз нав иштирокчӣ гарданд ва ё ба давраи дуюм ё ки сеюм аз сари нав, яъне бори дигар ҳамон яке аз 4 шартҳоро анҷом медиҳанд. умуман иқдоми Орион банк дар чанд давра баргузор мекард ва чӣ гуна шумо масалан ғолибонро муайян мекунед? 4 давра асосӣ ва як давраи бонусӣ. 4 давраҳо аз 7 сентябр, 22 октябр, 25 ноябр, 27 декабр ва давраи бонусӣ низ 27 декабр. яъне нафаре ки масалан дар давраи аввал пирӯзӣ ба даст овард, ғолибият ба даст овард, оё ҳаққи иштирок дар давраи минмадро дорад? дар шарти он вақте ки муштарӣ агар дар давраи мисол давраи якум иштирок карда бошад, як шарт не балки ду шартро, чунон ки ман қаблан зикр карда будам, ду шартро иҷро карда бошад, ӯ ҳам иштирокчии ҳамон давра мегардад ва дар замин бо иштирокчии давраи бонусӣ мегардад. агар ба саволи шумо ҷавоб диҳам, ӯ метавонад ки давраи масалан якум иштирок кард, якумро бурд намуд, ба таври автоматикӣ ӯ боз ҳам дар давраи бонусӣ иштироки худро метавонад ба пеш барад, барое ки вай шарти якчанд шартро анҷом намуд. ҷаҳонгир, мо таври огоҳ ҳастем, ин иқдоми аввалин Орион банк нест, қаблан нест чандин иқдомро Орион банк роҳандозӣ намуд ва мардум ба Орион банк ва хизматрасонии ин банк таваҷҷӯҳ бештар доранд. минбаъд ҳам чунин иқдомҳо роҳандозӣ хоҳанд шуд? албатта ва онҳо ҳар як бор бузургтар ва бузургтар хоҳанд шуд, то
ҳатто ки номи бонк дар байни соҳаи бонкӣ дар байни бозори бонкӣ дар як марҳилаи баланд баромада ва ҳар як мизоҷ агар дар фикраш бонк калимаи бонк биёяд якум бонке ки ӯ тасаввур мекунад Орион бонк гардад. ҷаҳонгир, саволи охирон, онҳое ки масалан то эълони иқдоми Орион бонк аллакай муштарии бонк буданд, яъне аз хизматрасони бонк истифода мебаранд ё масалан сурат ҳисоб кушодан дар бонк ё корти бонкӣ доранд, оё метавонанд ки иштирокчии ин иқдоми Орион бонк бошанд? албатта мизоҷоне ки бо Орион бонк буданд пеш аз оғози ин иқдоми бузург метавонанд ба мо муроҷиат намоянд, мисол кушодани корти миллӣ ё ки виза ки дар бонки мо ройгон аст, гирифтани қарзҳои истеъмолӣ, гирифтани автоқарз, мисол фоизе ки Орион бонк пешниҳод менамояд дар бозори бонкӣ нисбат ба дигар бонкҳо пасттар мебошад. Метавонанд ки интиқол аз Федератсияи Русия, чунон ки ман гуфта будам, на кам аз 1000 рубли русӣ гузаронанд. онҳо албатта метавонанд ки иштирокчии ин иқдом гарданд. дар охир ба онҳое ки мехоҳанд дар ин иқдом ширкат варзанд ва мехоҳанд ки аз хизматрасонии бонк истифода намоянд, чӣ гуфтанӣ ҳастед? ба онҳо гуфтанӣ ҳастам ки иштирок намоянд, биёянд, шинос гарданд, бо маҳсулотҳои мо, бо хизматрасониҳои мо шинос гарданд. ҳадафи ин иқдоми бузург дар он аст ки бар ивази як амалиёти бепул ҳам гӯем мешавад, Орион бонк метавонад ки орзуи чанд солаи чанд вақтаи як муштариро ба амал биёрад ва муштарӣ тавонад ки соҳиби хонаи замонавӣ ё ки мошини электромобил соҳиб гардад. ташаккур барои суҳбат ва шарҳи бештар вобаста ба иқдоми Орион бонк. мо умед дорем ки онҳое ки моро мебинанд ҳоло дар ин иқдом масалан иштирок накарданд, баъд аз ин подкасти навбати маърифати молиявӣ кӯшиш мекунанд ки аз хизматрасонии Орион бонк истифода намоянд ва иштирокчии ин иқдоми Орион бонк гарданд. Орион бонк тӯли 100 сол мешавад ки ба мизоҷон хизматрасонии босифат пешниҳод менамояд. интиқол қабул кардед, соҳиби хонаи истиқоматӣ гаштед, амонат гузоштед ва ё қарз гирифтед, соҳиби электромобил шудед, корти виза кушодед, соҳиби хонаи истиқоматӣ гаштед. дар калонтарин иқдом иштирок намо ва соҳиби яке аз 5 хонаи истиқоматӣ дар шаҳри Душанбе ва 10 электромобил шав. муфассалтар дар сомонаи Орион бонк.